Mercedes-Benz соли барориш 2008 дӯстон ин пешанда 6 паҳроникои пеш яъни намуди берунаи мошин яъни намуд аз қафои мошин қафошанда ҳам 4 паҳроникои қафоша 4 маҳтаги дӯстон дохили салон 4 электропакет oynachosh elektronika коробкаш автомат дутта сиденияҳои пеша багриф сидени ва инҷа сентр замок дорад сиди плеер дорад дӯстон кондитсионерош кор мекунад мультирӯл рӯлош лифт пробегаш 182000 километр пробег ман ин ҳолати салони мошин сиденияҳош лифт мана ҳолати салони қафои мошин мотор 2.8 сӯзишвориш бензин расход чанде? 11. расходаш 11 литр ба 100 километр мегардад дӯстон дохили шаҳр ва берун аз шаҳр камтар мехӯрад 9 литр 10 литр ин ҳолати мотори мошин ҳуҷҷатош яксолина мебошад нархи мошин 115000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 629 19 82 Mercedes-Benz сечка соли барориш 94 манин намуди берунаи мошин дӯстони азиз манин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон коробкаш механика ва инҷа сиди плеер дорад сентр замок пробег 460000 километр пробег ин ҳолати салони мошин ин ҳолати салони қафои мошин боз инҷа люкам дорад мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин расход чанде? расходаш 10 та газ киди 85 километр мегардад ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 35000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 808 93 808 00 25 Mercedes-Benz сечка ин караванаш дӯстон соли барориш 98 манин намуди берунаи мошин манин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 2 электропакет коробкаш механика инҷа сиди плеер дорад сентр замок пробег 176000 километр пробег ин ҳолати салони мошин ин ҳолати салони қафои мошин мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин газаш евро 4 расход чанде? расход номаълум гуфтасе ягон бор чен кидаги не дӯстон ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 52000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 622 80 08 Mercedes-Benz соли барориш 93 дӯстон манин намуди берунаи мошин комплектасияш классик дӯстон
Мани намуд асқафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег 473,000 километр пробег дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, сиденияш лахта. Ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 сӯзишвориш газ бензин. расход номаълум асосиан. Ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 35,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 37 110 100 38 66 12 96. Сечка элеганс соли барориш 99. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. мани намуд асқафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначош электроника, коробкаш автомат, титроник. инҷа CD плеер дорад, дута сидениҳои пеша багриф сидени, сентр замок, пробегаш 124,000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин, сидениҳош лахтагин дӯстон. ин ҳолати салони қафои мошин. салоношам хуб. мотор 2 сӯзишвориш газ бензин. газаш евро 4. расход чанд тако? расходаш 10 та газгирӣ 80 километр мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 80,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 966 64 43. дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сафти он ҳастед? пас наворбардорони касби студия баҳодур дар хизмати шумо. студия баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад. аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрафт дар хизмати шумо. телефон барои маълумот 92 899 89 89.